беморхонаи ноияи Рӯшқала аз замони шӯравӣ то кунун фаъолияти пурсамар дошта дорои 6 шӯъба ва 92 кат мебошад. дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷиҳати беҳтар намудани сифати ташхису табобати беморон аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон беморхонаи марказии ноҳия соҳиби рентгени рақамӣ ки маблағи 1 миллиону 710 ҳазор сомониро ташкил медиҳад, ҳамчунин ӯзӣ ва 40 кати иловагӣ гардид. дар даврони соҳиб истиқлоли мамлакат дар тамоми соҳаҳо пешравӣ ба назар мерасад. аз он ҷумла дар соҳаи тиб бо дастгирии ҳукумати кишвар ва дастгирии Вазорати тандурустӣ беморхонаи марказии ноҳияи Рӯшқала соҳиби таҷҳизотҳои наву замонавии рентгенои рақамӣ гардид. имрӯз мо метавонем бе ягон мушкилӣ тамоми беморон ро муоина ва ташхис бо ёрии ин таҷҳизотҳо намоем. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки чунин ғамхорӣ дар ҳаққи соҳаи тандурустӣ карда истодаанд. дар касалхонаи марказии ноҳияи Рӯшқала дар даврони истиқлолияти давлатӣ барои табобату ташхиси беморон шароитҳои зарурӣ муҳайё гардиданд. ба ғайр аз дастгоҳи рақамӣ боз дастгоҳи ултрасадо, дастгоҳи барқии сабти дил, дастгоҳҳои нафаси сунъӣ дастраси касалхона гардиданд. дар забони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон беморхонаи ноҳияи Рӯшқала аз дастгоҳи рентгении рақамӣ, дастгоҳи ултрасадо, дастгоҳи барқии сабти дил, дастгоҳи дефибриллятор, дастгоҳҳои нафаси сунъӣ ва инчунин зиёда аз 40 катҳои хобӣ ва катҳои функсионалӣ таъмин гаштанд. ҷоизи зикр аст ки дар баробари дастовардҳо дар касалхона мушкилоти мавҷуда ҷой доранд ки ба кори соҳа монеа эҷод мекунанд. ин пеш аз ҳама нарасидани духтурони рентгенолог, дандонпизишк, бемориҳои дарунӣ ва сироятӣ мебошад. инчунин беморхона то ҳанӯз пурра аз таъмири капиталӣ бароварда нашудааст, вале мутахассисон ба он умеданд ки ба таъмири хушсифат ва рафъи проблемаҳои ҷойдошта бо мурури замон ноил мегарданд.